бахшна ба рӯзи ваҳдати миллӣ дар 5 ҷамоату деҳоти ноҳияи шаҳринав як қатор иншооти таъйиноташон гуногун мавриди истифода қарор гирифт. нахуст дар ҷамоати шаҳраки шаҳринав аз ҷониби намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия маркази забономӯзӣ ва кӯшонаи ҳуст ба истифода дода шуд. дар яке аз деҳаҳои дурдастарини ҷамоати деҳоти сабои ноҳияи шаҳринав сокинон ки ба маркази касбомӯзӣ, кӯшонаи ҳуст, сартарошхона, новойхона ва мағоза ниёз доштанд, аз тарафи соҳибкорони маҳаллӣ чунин марказҳо сохта ба истифода дода шуд. намояндагон зимни ифтитоҳи иншоот бо мардум суҳбат ороста онҳоро ба роҳи ободкориву созандагӣ ҳидоят намуданд. баъдан дар ҷамоати деҳоти чуст як маркази савдои замонавӣ, бунгоҳи тиббӣ, корхонаи истеҳсолии маҳсулоти сохтмонӣ мавриди истифода қарор гирифт. дар ҳақиқат вусъати корҳои созандагӣ ва ободонӣ дар ноҳияи шаҳринав шаҳодати он аст ки мардуми бофарҳангу соҳибтамаддун ва меҳмоннавози минтақа бо ифтихори баланди ватандорӣ барои таҷлили ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии тоҷикистон омодагии ҳамаҷониба мебинанд. сокинони ин гӯшаи кишвар барои ободониву созандагии маҳалли зисташон кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки баҳри сазовор пешвоз гирифтани ҷашнҳои миллии кишвар саҳмгузор бошанд. дар ҷамоати деҳоти боғистон бошад маркази хизматрасонӣ, сехи дӯзандагӣ, маркази савдо ва кӯшонаи ҳуст аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ ба истифода дода шуд. як ҳамоми замонавӣ ва майдончаи варзишӣ дар ҷамоати деҳоти ба номи Акрам Ҳасанови ноҳияи шаҳринав низ мавриди истифода қарор гирифт. хулас дар ин рӯз дар ҳамаи ҷамоату деҳот 19 адад иншооти таъйиноташон гуногун бахшда ба рӯзи ваҳдати миллӣ супорида шуд. намояндагон зимни ифтитоҳи иншоотҳо қайд намуданд ки ҳамаи ин ободкориву созандагии сокинони маҳал аз он гувоҳӣ медиҳад ки мардуми ватандӯсту сарбаланди кишвар дар таҳкими иқтидори иқтисодии тоҷикистон саҳми арзанда мегузоранд. сипас дар боғи марказии ноҳияи шаҳринав чорабинии фарҳангӣ бахшда ба 24-мин солгарди рӯзи ваҳдати миллӣ баргузор гардид. роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳринав зимни табрикоти хеш аз ҷумла қайд намуд ки мо тоҷикон ки таърихан миллати фарҳангсозу сулҳпарвар ҳастем, зиндагии осоишта, тарзи ҳаёти озоду ором ва меҳнати созандаю бунёдкорона мақсаду мароми ҳамешагии худ ҳисобида ба сӯи ҷомеаи демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявӣ пеш меравем. маҳз ваҳдати миллӣ ба халқи тоҷику тоҷикистонӣ файзу баракат ва сулҳу суботро фароҳам овард. фарҳанги сулҳу суботи имрӯзаи тоҷикистон ифодагари орзуву ормон ва нияту мақсадҳои наҷиби мардум буда ончун дастоварди истиқлолият дар арсаи ҷаҳонӣ шӯҳрат ёфтааст. таҷрибаи сулҳофарини тоҷиконро тамоми созмонҳои байналмилалӣ ҳамчун падидаи нодири ҳаёт эътироф карда дар кишварҳои гирифтори муқовимати шаҳрвандӣ дар ҷаҳон мавриди омӯзишу истифода қарор медиҳанд. аз ҷониби намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳринав ба як қатор кормандони касбу кори гуногун сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. дар чорабини барномаи театркундашудаи шӯъбаи фарҳанги ноҳияи шаҳринав ки аз шеъру тарона, рақсҳои ҷолиб, суруду мусиқии дилнавоз ва саҳнаҳои тамошобоб иборат буд, писанди ҳамагон гашт. инчунин дар чорабини мутрибону саронагони шинохтаи кишвар иштирок намуда бо пешниҳоди таронаҳои ватандӯстона ки инсонро ба ҳифзу посдоштани неъмати бебаҳои замони соҳибистиқлолӣ талқин менамояд, хотири ҳозиринро шод гардониданд.